Додгоҳи Фирдавсии пойтахт Исматулло Ҳаёев, писари Иззатулло Ҳаёев, раиси собиқи Девони вазирони Тоҷикистон ва аз чеҳраҳои мӯътабари арбоби давлатиро ба 8 соли зиндон маҳкум кардааст. Додситонии кулли Тоҷикистон дар нишасти хабарияш рӯзи 2 феврал ин хабарро тасдиқ намуд. Исматулло Ҳаёев раиси ширкати «Хима Текстайл» ва корпоратсияи «Хима» буд, ки аз соли 2010 ба ин тараф ба хариду фурӯши пахта машғул шуда, дар ширкатҳои ӯ даҳҳо нафар сокинони кишвар кор мекарданд. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод ин мавзӯъро дунбол дошт ва аз ӯ мепурсам, қазияи Исматулло Ҳаёевро кадом мақомоти Тоҷикистон таҳқиқ кардааст? Бале, Шаҳло, як манбаъ аз Оҷонсии давлатии назорати молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар Тоҷикистон бидуни зикри номаш ба Радиои Озодӣ гуфт, ки Исматулло Ҳаёев бар асоси қисми чаҳори моддаи 246 Кодекси ҷиноятии Тоҷикистон, яъне тасарруфи пулу моли ба тариқи кредит додашуда, айбдор дониста шуда, аз тарафи додгоҳ дар зиндони низомаш сангин маҳкум шудааст. Ва Раҳмон Юсуф, додситони кулли Тоҷикистон, дирӯз, 2 феврал, дар нишасти хабарияш дар робита ба суоли Радиои Озодӣ гуфт, нисбати Исматулло Ҳаёев, ки аз ҷониби Оҷонсии зидди коррупсия парвандаи ҷиноияш тафтиш карда шуд, ба ҷавобгарӣ кашида шуд ва бо ҳукми суд маҳкум гардид. Аммо вай аз ин бештар оид ба ҷузъиёти ин парванда шарҳе надод. Хуб, оё наздикони Исматулло Ҳаёев дар ин бора чӣ мегӯянд? Бибинед, пас аз содир шудани ҳукми додгоҳ ҳоло наздикони ӯ ба таври расмӣ чизе нагуфтанд, вале тавре яке аз пайвандони онҳо ба Радиои Озодӣ тамос гирифт ва гуфт, маҳкум шудани Исматулло Ҳаёев наздикони ӯро норозӣ кардааст. Яке аз наздикони Исматулло Ҳаёев бо номи Муродалӣ Ҳаёев ба Радиои Озодӣ гуфт ва нома фиристод ва зикр кард, ки хабари ба зиндон кашида шудани Исматулло Ҳаёевро бигзор халқ донад. Исматулло писари Иззатулло Ҳаёеви зиндаёд, писари собиқи Девони вазирони Тоҷикистон аст ва бо ҳамин ҳол, ки барои ҳукумат нолозим шуд, аз вай халос шуданд. Аслан қазияи додгоҳии Исматулло хеле барвақт шурӯъ шуда буд, ҳамин тавр не? Бале, бибинед, ҳанӯз 4 сол қабл Додгоҳи Олии иқтисодии Тоҷикистон баҳси бонки русии «Авангард» бо ширкати насоҷии «Хима Текстайл» дар мавриди баргардонидани 3 миллион доллар қарзи бонкро баррасӣ карда буд. Бонки русӣ мехост «Хима Текстайлро» муфлис эълон кунанд ва аз ҳисоби фурӯши моликияти он қарзи шашсолаи «Авангард» баргардонида шавад. Аммо қабл аз ин баҳс қазияи мазкур дар додгоҳи вилояти Хатлон баррасӣ шуд ва ба нафъи «Хима Текстил» ҳал шуда буд. «Хима Текстайл», ки соли 2010 таъсис ёфтааст, корхонаи насоҷӣ аст, ки бо таҷҳизоти пешрафтаи аврупоӣ кор мекунад ва қодир аст солона то 3000 тонна нахи баландсифат истеҳсол намояд. Ва Исматулло Ҳаёев, раҳбари ин, дар яке аз мусоҳибааш гуфта буд, ҳадафи онҳо истеҳсоли маҳсулоти насоҷии омода, яъне моли тайёр аст, ки тавонад дар бозори ҷаҳонӣ бо моли аврупоӣ рақобат кунад. Аммо ширкаташ дар он рӯзҳо гирифтори даъвои додгоҳӣ буд ва мушкили иқтисодӣ дошт. Фаҳмом. Сипос барои суҳбати муфассал.